Напар, ту ҳама чиро ғаж мекунӣ, зана. Зана. Илтимос, охе, ман ҷонхӯрум барои шумо, ман як занак накунӣ, хеле як кашиди, хеле илтимос, мара буфаҳме. Хеле арӯсбозӣ, ҳамаша мефаҳмонам, та зана, ҳама чиша мефаҳмонам. Тақсир када вазбиша камтарак, санги вазбина ов намебара, занаки, хеле наку. Та фаҳмидӣ, ман ти хеле боварӣ надоштам, фаҳмидӣ? Ихел не. О, ҳам пулои ма барои шумо, ҳама меҳнатҳо, азобои ма барои шумо, барои ту кӯдако. Охи, накунӣ, хеле мара бифаҳм, занаки. Ҳозир меом, ҳамаша пеш мефаҳмонам, та зана, илтимос. Э, зана, чӣ коре кардагим буда? Мардак, нигоҳ кун, нигоҳ, иҷа чӣ нависондагиай. Чӣ нависондиям? Бо иҷа нависондиян, ки 95% мардҳо духтарбоз, хиёнаткор будиянд. Во. 5% дигараш. Занак, ӯ 95%-ша ман намедонам, манам муайянам 5%-ошум. Мо то ахира хона, мардак. Бихоне. 95% мардҳо духтарбоз ва хиёнаткор будиянд, 5% дигараш. О, ман гуфтам ку, занак, манам 5%-ошум. Омо хонам, охи. Бихон. 95% мардҳо духтарбоз ва хиёнаткор будиянд, 5% дигараш занакмиҷоз аст. Биёмоне, занаки, кӯдако ку? Кӯдако бозӣ доранд. Бара, либосашонро пӯшон, ман ашам бубарамшона, як либосашон бихарам. Майш, ҳозир. Як чизое мехона ки пеш дилаш, Шабдинҷон, пеш дило. Ашам мерем, ашам дахтаранда титяи навнав мехарам. Попушай, хоҳар, папушон, папоша мепуша, папопоша мепуша. Ба куҷо? Ҳозир гуфтем ку, кӯдакора магазин мебарам ку. Ба мана намебаред? Ҳол ба ту як соат дига сурмау лоло мекунӣ. Не, не, ҳозир ман мерам, ба мани ман бес. Тест кардани, тест. Рафтем, ҳозир як мирсем, ман миём, мерем. Майли. Уф, Шаблинҷон, мегӯ, ман куҷое барем, очаш айтимон мера ҷингарда ки хмона. Иқа курпачои хушрӯ будай. Курпачои хушрӯ, курпачоро мон биреле ӯ тараф, ҷои кӯдакона ку, кӯдако дагон либос биё хуш кунем ку. Марҳамат, дароем, тамошо кунед. Тоба кардам, худо, ита зани мада монандаи. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Ин болото намаша тарафи Турсияву дигар давлату меё? Нағз, нағз. Шумо фарзандотон харид овардена? Э, не, е, вале ман, рости гап, оиладор нашидам, рости гап. Оиладор нест? Не, не, ҷано қати ангашка овардем, амор як ягон либоси кӯдакона бихарам гуфтам. Айшиносоӣ шодам. Хай, ҳардумон ҳамкор будаем. Ман визиткама шумо да метавон, мақсад, занг бизанед, мо ҳамкорӣ мекунем. Визиткара бигӣ. Чӣ истодем, барои харид кунем, охи? Рости гап, бовар ки, мада маъқул шидем, боротонам маъқул шид, худтонам маъқул шидем. Хай, ман интизор мешавам, занг бизан, хоб. Рафтем, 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 ҷон, рафтем. Биё, чиштате, хоп, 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 рафтем, рафтем, рафтем. Ассалом. Аму вай, ам чизе ки мардаки ма шумо дадод, ҳамура тиен. Чиро? Визиткара. Марҳамат. Ча диши? Ман мегӯм, ки ҳеҷ вақт шабо дер меояд. И арӯсбозӣ мекуна, и бо визитка метам, ҳозир бе ма тура ишон метам. Ҳозир мага ту ишон метам. Арӯсбозӣ чӣ хелай. Чо кардӣ, занак? Ҳечи, мардакҷон. Инҷо визитки ма чӣ кор мекунам? А, мардакҷон, либосотонро шумо кисатон ғалтид. Кисам ғалтид? Кисатон ғалтид, мардак. Ягон чӣ тайёр кард, ягон мавқул? Ҳа, мардакҷон, тайёр кардам. Ҳозир шумо рафта шинед, ман ҳозир меёрам. Тез тез ки мурдум гушнагира. Майли, майли, ҳозир, мардакҷон, ҳозир тайёр мекунам. Ҳарчи қариб меқапиде. Худо ба шукр. Ҳозир ман ба ту ишон медиҳам, чӣ ҳозир. Табаножи дада, ножи баножи дада. Боҷон, ҳам хашти монда нашидӣ, Шаминҷон? Монда шидӣ? Биё, ачо, биё. Ачо. Биши, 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 биши. Алло. Алло. Салом. Нашнохтем? Не, нашнохтам. Он духтаре ки дар магазин визиткато надодем ку? Ирӯз дар магазин, а? Чӣ хел шумо, нағз, соз? Эй, вай, киҷон, гӯш кун. Мо зи рости гап кор дорум. Мешавад ки дертар гап занем? Кор дорем? Шумо мебахшед, имои вайберай надорем? Имо? Имоам дорум, вайберам дорум, ватсапам дорум. Ҳа, ҳа. Майлаш, ҳозир менависам, хоб. Хоб, хоб, бинавис, бинавис. Ман интизор мешавам, бинавис. Хоб. Навистан ки метавонӣ ӯ хӯрда. О, конечно. Ту бу мехӯрдая? Э, ман аллакай бекор шидам. Ресторани Абри Колда. Худо дода, худо дод. Дилашро мекунам. Ҳозир ман бохӯра ба ту ишон. Дар заправка ёфтум. Дар ресторан ёфтум. Ина дар либо дар магазинам дорум. Ина дар либосам ёфтум ина. Уф. Дадаш? Чӣ ба настроениятон нест? Э, худам ина монда шида омадем охози ҳам магазин. Бо аҷои кор занг задан ки бихел биё. Алоқота каша? Э, не, не, накаш, иштиҳомам парид дига. Бора касону бурук ма биги биё. Дадаш, кадом касону буруктона бирам, дадаш? Он кадом касону бурук мешдоғам корамак ма. Майла, дадаш, майла, хоб. Майла, хоб шудааст, асабонӣ нашав, ҳозир мебиёрам. Уф. Ай ҷои кор бо фарёд кардам гиёша. Куам духира биёр. Ой, Шабинҷон, ту хона рафтӣ? Бура хӯр, бура хӯр, ала пишпишки будам. Буда, берунга. Буда, ала пишпишки. Мумкин ки ман шав наём. Майли, хай. Ҳеҷ пом накашидесам, хай маҷбурум ки бирам мухаҷир кор занг задан дигар ка. Гӯш кун маро, духтаре ки зебо. Ҳамеша дар чизе доред ташкил кунед. ҳамин шири мых сар кардаги то фатир Москав тамоми чизе ки дорем ҳамҷо ташкил кунед. Хоб, ман меҳмони оли хабар дорам, ҳаморо пешвоз гирифтаистам, ташкил хоҳам. Чизе ки ҳаст овардам. Яке ки омад, аҷо мехезон. Салом алейкум, нас. Бегем. Шуке, сози тренинг коро буд. Номтон чӣ буд гуфтӣ? Малика. Малика, сабр. Хоб, хоб. О, ҳозир, ҳозир, ҳозир. О, лаббай. На, омаден, омаден. Хоб, биёем, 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 биёем. Биёем, биёем, боло буроем. Салом. Салом, хуш омадед. Марҳабо. Раҳмат. Бахшиш. Официантка, чӣ фармоиш медед? Ҳичи лозим нест, ҳамаш нағз. Не, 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 не. Заҳмат накашед. Барои шумо ман ҷон ба тариқ намедорам, ҷон ба. Гуфтам ку ман бизнесмен, Хитой мерам, миём. Фармоиш бидед, чизе ки ба шумо писанд, чизе ки маъқул. Вай, ай, ай, спиртное чӣ мехӯред, спиртное? Раҳмат, ҳама чиз аста. Не, не, ягон чи ака, якта вай виски, якта виски. Ана, баъд гуфтам ку ҳамун шашлико ҳама намуд, ассорти меган, чӣ меган, ай, ҳама намуд шашлико. Заҳмат накашед. Э, не, ҳама туғрия. Э, чо кардӣ ту қатимаи ҷонам? Я шав қатима бош, я рӯзем хурӯзем, парво накун. Марама, фақат тезтар агар, Маликаҷон. Рости гап, ман ҳамин номеромо додам, ҳеҷ боварӣ надоштам, ки ту ба ман занг мезанӣ да. А, шумо гуфтем, ки ман зан надорам, ба ҳамон хотир ман шумо да занг задам. Ҷонам, қурбони шумо. Биги, биги. Раҳмат. Э, ҷонам ши, ҷонам ши, биги, биги. Ташаккур. Э, ҷонам ши, биё, барои шиносоӣ. Парвина бону гуфти, ҳа, номатон? Албатта, Парвина. Э, номи ман Дӯст Мурод. Парвина бону, зинда бошед, хуш омадӣ. Хушбахт. Хуш омадӣ. Кани, гап занем. Ҳозир мара занг задан, ҳозир, як дақиқа. Алло. Дар куҷоин, дадаш? О, ман гуфтам, ки тура ман кор мерам, маҷлис даима, ишам омада наметонам. Ба тура чӣ гуфтам? Хона да продукта нест. Э, ҳозир вақти продуктай тура ман тура чӣ, тура чанд бора гуфтам, ки ойликом нагзашта боли, ту безор кардӣ мара. Ҳамун чанд қа пуле доштам, кӯдакода либос харидам, дигар пуле надорам, ки мақсад продуктата бигирам, тура продуктата бигирам. Ҳозир ойлико ки гузашт, ман мегирим продукт. Ҳозир вақти продукта, ҳозир занг наза, ки ман айдири маҷлис хеста буромада омадам иҷо. Майлаш, майлаш, хоб. Занг наза, майли, хайли. Бахшиш, азизам, бахшиш. Узр. Шумо ягон мушкилӣ доред? Э, не, чӣ мушкилӣ дорам? Ҳамун аз ҷои корум занг задан, якду проблема доштам, масъалаи пулқатӣ. Гуфтам, бира, ин сарҳисоб бигирен, охи мара чӣ ғам метен дига. Ба ҳазор ин шав бекорем, рости гап, бола айҷо мехезем. Агар шумо майли хоҳиш дошта бошед, Варзоб мерем. Бисёр хубо, лекин ман рафта наметавонам. Хай, нахоҳ, ҳеҷ гап не. Ягон вақти дига, рӯзи худо бисёр. Чӣ гуфтӣ? Ягон рӯзи дига. Бахшиш, як чӣ пурсам? Марҳамат, марҳамат. Барои чӣ шумо дар ин қасими солтон оиладор нашидем? Рости гап, ма тура гуфтам, ки ман дар тиҷорат машғулам, дар бизнес. Хитой мерам, ис дигар дигар давлатҳо, Турсия, Анталия, тамом иҷо мерам. Рости гап, баъд, рости гап бигӯм, маъқули дили худам ягон хонуми зебо, ягон бонуи зебо ақал мисли шумо наёфтам, ки ба занӣ бигирам. Ақал мисли шумо зебо мебуд, кайҳо гирифта будам, азизам. Насиб ака. Рост меге? Рост мегем, ака, тайёрӣ мебинем, тара ба занӣ мегирем, да, тара ба занӣ мегирем, азизам. Не. Бешухи тара мегирем. Ана ки на, маъқули дили худ ма ёфтам, ҷонам. Рост меге? Рост. Ма бачаи ростқалбам, ростгӯм. Агар ки ман ростқалбу ростгӯ намешидам, ба ин мартабао намерасидам, азизам. Кия, кияй? Чӣ дар рӯй мекунед? Очат ку? Оча хона ҳамсояда. Хонаи ҳамсояда? Хонаиш ки наёмада буд? Не. Иш ки наёмада охи? Не. На ки очат омад бугум, ай ко монда шида омад бугу хоб, ай фаҳмидӣ? Ман хоб мерам. Ман ина бишина кида пешон. Кияй? Ассалом. Чӣ шумо? Дар хонатон кие? Кияй бачам? Ту чӣ омадӣ инҷа? Ираи хонаро ки ту нишон дод? Э духта, биё буро ки оли ангашкаи ма дар хони ҳамсоя биёй, ма дар неудобно. Коро беза мешавам, биё. Ман омадам қатъи ангат шинос шудан омадам. Не, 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 шинос нашам, ма дар неудобно, биё бара кишон ба ба Ман шинос мешавам, ту гуфтӣ ман зан надорам. Оҳо, ман зан надорам, илтимос. О, ман охи ман тура мегирам, охи биё берун да гап занем, инҷа инҷа неудобно, инҷа боло. Ту гуфтӣ ман тура мегирам, ман зан надорам. Охи, о, ман зан надорам, ман тура мегирам, дар инҷа неудобно, биё буро боло берун да Ту гап занем. зан надорӣ? Не, охи. Ту зан надорӣ? Охи, не, инҷа неудобно, э. Асмакиям. Ичия агар. Э, занаги туи. Ичия. Э, занак. Ичия. Ичия. Занак, бас, бас. Охи, э, занак, охи, ман ту чӣ? Дига хелшигар ма бахши. Зан надорӣ. Тамом, тамом, тамом. Зан надорам, зан надорам, пул надорам, пул надорам, пул намедиҳӣ. Ту ба ҳамсоя пул меёбӣ, а? Э, ҳамсоя ту дига кор надорӣ, сом кам. Э, бародаро, аймаи ганда шумо да насиҳат. Я бор занотонро салом бубарен ки занак мардум баъди салом дига хел мешида.